дар ҷамоати деҳоти Боғистони ноҳияи шаҳри Нав ба истиснои 2 хоҷагии зотпарварию кооперативӣ 26 хоҷагии деҳқонии инфиродӣ таъсис дода шудааст. ба роҳ мондани чунин тарзи фаъолияти кишоварзон дар самаранок истифода намудани замин манфиатнок мебошад. Айни замон хоҷагидорони ҷамоати деҳоти Боғистон ба ҳосилғундории сабзавот ва ғалладона машғул мебошанд. Хоҷагии фаръии давлатии ниҳолпарвар ба номи Мирзо Турсунзода дар баробари ниҳолпарварӣ боз ба кишти зироатҳои барвақтӣ ва тирамоҳӣ яке аз хоҷагиҳои пешқадами ҷамоати деҳоти Боғистони ноҳияи шаҳри Нав ба ҳисоб меравад. мо дар самаранок истифода бурдани байни қаторҳои боғзор истодаем. Мана инҷа худодон шоҳид ҳастем ки мана картошка коридаем. Ин картошкаи коридаги мо охири моҳи феврал буд. Охири моҳи феврал коридагем, мана моҳи май моҳи июн тайёр мешавад. Ин ҳосила гирем мо, деҳқон ин ҳосила гирад, агар ба худш дар кориша мегираду зиёдатиша бар бозорҳои шаҳр ноҳияҳо бироварда мефурӯшанд ки ин барои таъмин кардани амнияти озуқавории ватан халқамон бениҳоят дар кор аст. Дар як замин барои 2-3 ҳосил гирифтан ҳамин супоришҳои пешвои миллат баромадҳои ҳамаша дар сармашқи худ карда мана мо дар як ҷо ҳам қулуфной ҳам лӯбӣ коридем. ба иттилои масъулини ҷамоати деҳоти Боғистон ҳамарӯза аз тарафи деҳқонон пиёз, помидор, бодринг, картошка, қулфи най ва дигар намуди маҳсулотҳои кишоварзӣ ба бозорҳои шаҳру ноҳияҳои кишвар ба фурӯш бароварда мешавад. дар соли равон аз ҳисоби 26 хоҷагии деҳқонию инфиродӣ дар майдони 50 гектар парвариши помидор, 20 гектар бодринг, 30 гектар пиёз ба роҳ монда шудааст. дар заминҳои наздиҳавлигӣ бо طبق سپارش مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه شهر نو در تمام کوچه و محله های حدود دهات واخوری ها با اهالی گذرانده شد که برای بیکار نماندن یک وجه زمین نزدیکاویگی خود آنها بگذار در زمین های نزدیکاویگی خود لوبیا، موش، پمیدور، بودرینگ آن چیزی که برای آنها لازم است و کبودی های گوناگون کشت نمایند. کوشش نموده ایستادند که زمین‌های نزدیکاویگی خود را ثمراناک استفاده برند و برای تامین نمودن عائله خود کوشش به خرج دهند. дар ҳамаи хоҷагиҳои хурду бузурги ҷамоати деҳоти Боғистон ҳосили ҷамъоварӣ намудаашон имрӯз кишоварзонро қонеъ мегардонад ва онҳо аз натиҷаи меҳнати шабонарӯзии худ самар мебардоранд.